гуфтааст, ки хориҷоне ки дар рушди кишвар саҳм нагузоштанд, чунки аз аэропорт гардондан нагардондан, ман 3 сентябр билет гирифтам, тоҷикистон омадам. салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Федератсияи Русия чира бекор кардан мехоҳад? Бо диққат гӯш кунед, лайк гузоштана фаромӯш накунед. нафарҳое ки мехоҳем донем ки шуморо аз Россия депортатсия кардагӣ ҳастанд ё ки не, номери WhatsApp мебурояд, бинависен, проверка мекунанд. баъди ба охир расидани муҳлати реестр якта бигем депорткунира сар кардагиам. раиси ҳизби либерал демократии Русия пешниҳод кардааст, ки нафақаи иҷтимоӣ барои шаҳрвандони хориҷӣ, ки ба таври доимӣ дар Федератсияи Русия иқома доранд, бекор карда шавад. ӯ ҳадафи тасмимашро коҳиши фишор ба бюҷети федералӣ унвон кардааст. хабаргузорӣ аз қавли онҳо навиштааст, ки Русия айни замон давраи масъулиятнокиро паси сар мекунад. амалиёти махсуси ҳарбӣ, демография ва дигар мушкилот маблағҳои бузургро талаб мекунад. инҷо ҳар як тин ба ҳисоб гирифта мешавад. аз ҳамин лиҳоз бояд ки нафақа бекор карда шавад. ӯ гуфтааст, ки хориҷоне ки дар рушди кишвар саҳм нагузоштанд, ба пардохтҳои иҷтимоӣ ҳуқуқ надоранд. аз ин гуфта мешавад, ки пешниҳоди пардохтҳои иҷтимоӣ ба муҳоҷирон беасос буда бояд қатъ карда шавад ва бекор намудани чунин пардохтҳо ба кам кардани сарборӣ ба системаи нафақа ва сурати умуми бюҷети давлат кӯмак мекунад. яъне ки муҳоҷироне ки дар Федератсияи Русия иқомати доимӣ мекунанд ва Федератсияи Русия чихеле ки медонед нафақапулии иҷтимоӣ ҷудо мекард барои он нафарое ки кору фаъолият мекунанд, документална зиндагӣ мекунанд, мисол регистратсия доранд, патент доранд, трудовой договор доранд, ҳуқуқ доштанд ки нафақа бигиранд аз Русия. ва ҳизби либерал демократии Федератсияи Русия ҳамин чизора хост ки бекор кунад, яъне нафақаи иҷтимоӣ барои шаҳрвандони хориҷира, барои ҳар шаҳрванде ки дар Федератсияи Русия документална кору фаъолият мекунад ва иқомати доимӣ мекунад, хост ки нафақапулӣ аз байн бурда шавад. ва ҳозираш дар ин танҳо як пешниҳод шудагӣ астай. ин пешниҳод қабул мешавад ё ин ки не, мутаассифона ҳеҷ чизаш аниқ нестай. ҳозир комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. хоҳем ки грантсияи Қазоқистон перескат кунед, номерое ки мебарояд занг бизанед бо нархи арзон ва ширкати боварӣ нокай. Саидқулузода нависондай. ака одамои якум бор Москва мерафтагиёда. Совет битем чӣ кор кунем, ки аэропорт нагардонанд? Пешакӣ раҳмат ака. дар ин бора ман фикр мекунам, ки совети ҳеҷ касам ба кор намебиёяд, чунки аз аэропорт гардондан нагардондан аз худи ана ҳамун коргарои фурудгоҳ вобастагӣ дорад. яъне метавонанд ягон чира причина кунанд шуморо бигардонанд, ё ки метавонанд ягон чира причина накарда шуморо иҷозат бидиҳанд, ки ба Русия ворид шавед. Хуршед Холов нависондай. салом макаи Сорбон. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар шид? бале, сар шид. дар ин масъала информатсияи пурра дар канали дигари партофтагием бо юристиҷаи 01 метавонед роен тамошо кунед ва ахбороти заруриро бигирем бахтона. Бобо Калонов нависондай. салому алейкум акаи Сорбон. дар программаи амина регистратсия кардам. местоположени 3 рӯз пас партофтам. дар кор буда ҳамира ай ҷои местоположени мондагӣ роӣ кадан дар кор ё дар куҷое бошӣ роӣ кунӣ мешавад. ҳамира мефаҳмонде. дар куҷое ки зиндагӣ мекунед местоположенитона аз ана ҳамунҷо шумо роӣ кунед бояд, чунки дар база ана ҳамун адреси шумо бояд ба қайд гирифта шавад, ки шумо дар ҳамунҷо зиндагӣ кардастед. як нафари дигар нависондай. акаи Сорбон, якум бор менависам, не ки ҳама барномаҳото айди каналат мебинам. як савол дорум, илтимос ҷавоб де ака. ман 3 сентябр билет гирифтам, тоҷикистон омадам. патент 5 сентябр буд мешид. ду-се чеки оригинал супоридагӣ будам, дига ҳамаш фалшивӣ буд. не ки ягон штраф надоштам. бо гашта бурам даромада метавониста бошам. агар битонам як совет битен, чанд қапас бурам. чеки фалшивӣ кардан и ба зарар ба хотири чӣ мебошад, ки патенти шуморо аннулировать карда метавонанд. ва аннулировать шудани патент зарараш чӣ мебошад? шумо то муддати 1 сол дигар патент гирифта наметавонед. ва аз ҳама хубаш совети ман дар шумо, ки пеш аз сафар ба Россия ҷои шиноснома ва раводид дар шаҳри Душанбе ҳастед. бирен паспортона пешниҳод кунед, биспорен, отпечатки биспорен, ба шумо боз прав 100% мегӯянд, ки ҳозир шумо рафтан метавонед ё ин ки не. як нафари дигар нависондай. салому алейкум. соли оянда таваллуди 99 моҳи февралро ба хизмат мебаранд? ҷавобашро интизорем. худованд кунад, ки ба соли дигар бирасем. мақсад
1999 ҳисоб кунед, ки агар то вақти 27 сола нашава ба хизмат даъват шидан мегирад. як нафари дигар нависонда: салом бародар, беҳтарин қонун дар шаҳри Душанбе доир ба интернет, алаки оиди то 14 солаҳо ин чиза пешниҳод карданд, ки қонун қабул шавад ва иҷоза дода нашавад ба ноболиғон то истифодабарии интернет бикунанд. Баҳром Шоев нависонда: салом акаи Соломон, мегуфтанд, ки ҳозир мо Россия рафта метонем ба мошин границаҳо ҳуянд ё ки не. бале, границаҳо кушоданд. қариб дар ҳама рӯза видеоҳо ҳамин савола мо такрор ба такрор гап задастем. мардам рафта омадастсай, ягон ҷо махкам шидагӣ нестсай бародаро. ба ҳамин барномаи имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. зинда ва сарбаланд бошен. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com